ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои бақувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риш мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метавонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. 11-ум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Арманд Сарукян гуфт ки рақиби навбатии ӯ кӣ шуда метавонад. ма ба ашёҳо воқеӣ назар мекунам. ҳозир ҷангварони топ-5-ро ба муҳориба даъват кардан ягон маъно надорад. онҳо бо ма ҷангидан намехоҳанд, чунки медонанд ки ман онҳоро шикаст дода метавонам. Тони Фергюсон боша дар чанд муҳорибаҳои худ шикаст хӯрдагӣ аст ва маълум аст ки ӯ имконияти интихоби дигар карданро надорад. агар ки ӯ аз муҳориба зидди ма отказ кунад, UFC метавонанд ки ӯро ронанд. ана барои чӣ ма дар ин муҳориба маъно дида истодам. ӯ ҳозир муҳорибаи таъиншуда надорад ва ма бо ӯ ҷангидан мехоҳам, то ин ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Фергюсон ма ба топ 10 баром, гуфтааст Сарукян. хотиррасон мекунем ки айни замон Тони Фергюсон 4 мағлубияти пайдарҳам дорад ва шояд агар ки боз як маротибаи дигар мағлуб шавад, UFC ӯро ронанд. чемпиони пешинаи UFC Макс Холлоуей оиди прогнози Ҳабиб Нурмагомедов дар муҳорибаи ӯ зидди Волкановский фикрҳои худро баён кард. барои ман умуман фарқ надорад ки киҳо чӣ мегӯянд. Ҳабиб мегӯяд ки дар чашмони Александр оташи зиёд аст. шояд аз сабабе ки Александр ошпаз аст барои ҳамин. Ҳабиб ин Ҳабиб аст. ӯ чизе ки мехоҳад мегӯяд ва ман тамоман намефаҳмам ки ӯ чиро дар назар дорад. ман дар ин ҷоям ва ҳоло ҳам баромад карда истодам. барои ҳамин бесаброна ин муҳорибаро интизорам. бисёриҳо ҳар гуна суханҳо мегӯянд, аммо мо аниқ мекунем ки онҳо рост мегуфтанд ё не. шаби шанбе мо мефаҳмем ки дар чашмони ма оташ ҳаст ё не, гуфтааст Холлоуей. хотиррасон мекунем ки Нурмагомедов дар прогнози худ гуфт ки ба ғалабаи Волкановский боварӣ дорад. дӯстон, кадоме ки дар шабакаи мо дер боз шуд обуначӣ ҳаст, медонанд ки ман мухлиси Макс Холлоуейам ва якум муҳорибаи онҳо бо Волкановский хеле наздик буд. ғалабаро ба любой таи онҳо дода мешуд. аммо дар дуюм муҳориба Макс аниқ ғолиб шуда буд. ин чизро ҳама медонад. аммо доваро ғалабаро ба Волкановский просто тӯҳфа карданд. ҳатто дӯсти Дана Вайт, чемпиони пешинаи UFC, гуфт ки дар дуюм муҳориба Волкановский танҳо дар як раунд ғолиб шуда буд. худи Дана Вайт бо қарори доваро розӣ набуд. умуман дӯстон, ман фикр мекунам ки дар ҳамон муҳорибаҳо Макс бой додагӣ набуд ва ман боварӣ дорам ки дар сеюм муҳориба ки шаби 2 июл дар турнири UFC 276 баргузор мегардад, Макс камарбанди худро бармегардонад. ба фикри шумо чӣ дӯстон, ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. ситораи UFC Шон Омели ба мухлисоне ки доимо ӯро танқид мекунанд ҷавоб дод. медонед чӣ? агар ки ман ҳатто Ҳабиб Нурмагомедовро фавран шикаст медодам, пас одамон боз норозигии худро баён мекарданд. барои ҳамин ман ба мухлисони танқид мекардагӣ аҳамият намедиҳам. агар ки рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ ман Педро Мунозро ба нокаут равон кунам, пас ба ин нигоҳ нокарда боз пайдо мешаванд шахсоне ки маро танқид мекунанд. барои ҳамин ман дар ин муҳориба чӣ кор мекунем ягон маъно надорад. ман медонам ки любой ҷангвари вазни худро ба нокаут рӯй карда метавонам. ман ин корро аллакай чанд маротиба кардагиам. бо любой ҷангваре ки ман ҷангидагиам, ман онҳоро ба нокаут рӯй кардагиам ва дар ин муҳориба низ ман ҳамон корро мекунам. барои ман танҳо як имконияти зарбаи худро ба манаҳи рақиб расондан дар кор аст. тамом. касе ки рақиби ман набоша, ӯ меафта, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки шаби 2 июл дар турнири UFC 276 Шон Омели зидди рақиби сахт Педро Муноз меҷангад ва Муноз дар ҳақиқат аввалин рақиби сахт барои Шон Омели мешавад. дӯстон, Омели дар ҳақиқат зарбаи хеле сахт дорад ва қариб ҳамаи ғалабаҳои худро бо тариқи нокаут ба даст овардааст ва ӯ доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳад. барои ҳамин
ба шумо тавсия медиҳем ки ҳатман муҳорибаи ӯро тамошо кунед. дар канали мо обуна шавен, фикр ақидотонро нависен то боздид хонободу сарбаланд бошен.